тоҷикистон ба хориҷ пиёзи қоқ содир мекунад. гузориш ба Рустуми Эмомалӣ аз боздошти Сафарову Назаров бо 90 кило тиллою садҳо ҳазор пул. чаро майдонча месозему танӯр не? Қосим раҳбар гуфт зид нест. сари як пиёла чой низомиёни рус кӯҳансарбози 109 солаи тоҷикро хабар гирифтанд. ҳавои ғализро таҳти назорат мегиранд. Тоҷикистон дидбонгоҳҳоро таҷдид мекунад. дар гузашти Мирзо Бекматови 97 сола охирон кӯҳансарбоз аз Кӯлоб. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. дар Хуҷанд корхонаи коркарди пиёз ифтитоҳ гардид. дар он сабзавотро шустушӯ ва аз пӯст тоза намуда барои содирот ба хориҷ омода мекунанд. дар коргоҳи Хуҷанд Агро хатти нави коркарди пиёз ифтитоҳ шуд ки дар маросими ифтитоҳи он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок доштанд. тавре дафтари матбуоти президенти мамлакат изҳор дошт самти асосии фаъолияти ҷамъият ин коркард ва бандобасти меваю сабзавот ва хушконидани он мебошад. хатти нави технологӣ имкон дорад дар якшабонарӯз то 30 тонна пиёзро коркард ва хушк намояд. барои ин дастгоҳу таҷҳизот аз кишварҳои Аврупо, Федератсияи Русия ва Чин ворид карда шуда таҷҳизоти пиёзхушккунӣ истеҳсоли Ҳиндустон аст, менависад манба. тибқи технологияҳо пиёз қабул, шуста, тоза, сара ва аз пӯст ҷудо карда шуда вобаста ба ҳаҷму андоза реза ва дар 60 дараҷа гармӣ хушконида, бандобаст ва ба содирот омода карда мешавад. сабзавот аз ҷумла пиёз аз хоҷигиҳои деҳқониву кишоварзии минтақаҳои вилояти Суғд вобаста ба талабот харидорӣ мешавад. бо бунёди хатти нави иловагӣ шумораи кормандон дар коргоҳи Хуҷанд Агро ба 70 нафар расида музди миёнаи маош 1500 сомониро ташкил медиҳад. кормандону мутахассисон асосан аз ҳамин маҳал буда аксарашон аз ҳисоби занону духтарон мебошанд. сол ба сол зиёдшавии теъдоди чунин корхонаҳои соҳаи саноати сабук аз тадбирҳои судманд аст ки ба шуғлнокии аҳолӣ мусоидат менамояд. ширкати ватании Хуҷанд Агро бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ширкати Аркуни Русия таъсис дода шудааст. барои вориду насби таҷҳизоти пиёзхушккунӣ 450 000 сомонӣ маблағҳои сармоявӣ харҷ гардиданд. Юсуф Раҳмон, додситони кулли Тоҷикистон боздошти гурӯҳи қочоқбар бо наздики 90 кило тиллою садҳо ҳазор фунт стерлингро тасдиқ кард. додситони кулли Тоҷикистон аз қочоқбарон Назаров ва Сафаров ном бурдааст ки дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дастгир гардиданд. аз онҳо 89 килою 350 грамм тилло, 489 638 риёл ва 200 000 фунт стерлинг ки бо роҳи қочоқ ба шаҳри Дубайи Аморати Муттаҳидаи Араб интиқол дода мешуд, ёфта мусодира гардид, изҳор доштааст Юсуф Раҳмон зимни ҳисоботи охираш ба Маҷлиси Миллӣ таҳти раёсати Рустами Эмомалӣ. Юсуф Раҳмон афзуд ки маблағи умумӣ зиёда аз 10 миллион долларро ташкил медиҳад. боздошти гурӯҳ 15 ноябри соли 2020 сурат гирифтааст, аммо расман тоза дастрасӣ ома гардид. Қосим раҳбар, раиси кумитаи рушди маҳал гуфт, танӯрсозӣ дар маҳалҳо ягон мушкилӣ надорад, танҳо бояд ҷойи махсус ҷудо кард ва талаботҳои бехатариро риоя намуд. рӯзноманигорон дар рафти нишасти матбуотӣ аз раиси кумитаи рушди маҳал Қосим раҳбар дар бораи сохтани танӯр дар назди биноҳои баландошонаи пойтахт пурсон шуданд. ӯ гуфт, то имрӯз монеае дар сохтани танӯрҳо дар маҳалҳо надидааст. ба қавли ӯ 3 сол қабл дар шаҳри Хуҷанд чунин пешниҳод ҳам шуда буд ки дар маҳалҳо ва ҳатто дар мактабҳои миёна танӯрҳои замонавӣ насб шуда дар оянда катбонаҳо тайёр кунанд. афзун бар ин Қосим раҳбар таъкид кард ки ин иқдомро ӯ дастгирӣ мекунад, танҳо бояд ҷой ҷудо карда шавад. агар ташаббус нишон дода ҷой ҷудо карда шавад, он дар сатҳи маҳал бояд амалӣ карда шавад. ман ин чизро дастгирӣ мекунам ва дар ягон ҷой монеагии сахт надидам, қайд кард раиси кумита. гуфта мешавад, ангораи танӯрҳои маҳаллӣ вобаста ба шакли хона ва маҳаллаҳо бо риояи гигиена, дудбаро ва ғайра дар кумитаи сохтмон ва меъморӣ вуҷуд доранд. низомиёни пойгоҳи 201 Русия Рашид Каримович 109 сола иштирокдори ҷанги бузурги ватаниро бо солгарди пирӯзӣ дар муҳорибаи Ленинград шодбош гуфтанд. собиқадор полковник Сергей Горячев фармондеҳи пойгоҳи 201 Русияро бо саломи гарму самимӣ ва ташаккур барои ташриф истиқбол кард. Горячев дар навбати худ ба иштирокчии муҳорибаи Сталинград набардҳояш дар ҷанг изҳори сипос кард.
ман аз он фахр мекунам ки дар паҳлӯи қаҳрамони он ҷанги хеле даҳшатнок ва хунин ки дар он мардуми шӯравӣ ширкат варзиданд ва ғалабаи шоиста ба даст оварданд ҳузур дорам, гуфт ӯ. Рашид Каримов меҳмононро сари як пиёла чой шинонида барояшон дастархон гусурд ва дар бораи ҷанг нақлҳои аҷиб кард. Донишҷӯёни ансамбли славяни донишгоҳи Русияву Тоҷикистон барои ӯ сурудҳои фронтӣ иҷро карданд. Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон аз эҷоди дидбонгоҳи мушоҳидаи олудагии ҳаво хабар дод. Баҳодур Шерализода, раиси ин ниҳод, зимни як нишасти матбуотӣ хабар дод ки дар саросари кишвар аз ҷумла шаҳри Душанбе 16 дидбонгоҳи назорати олудагии ҳаворо фаъол хоҳад кард. Ба гуфтаи Шерализода, аз рӯи мушоҳидаҳои мо сатҳи олудагии ҳаво дар пойтахт аз меъёр хеле поён аст ва мо нақша дорем ки то моҳи майи соли равон дидбонгоҳҳои ҷадидро фаъол кунем ки сатҳи олудагии ҳавои атмосфераро чен мекунанд. Мутахассисони агентии обу ҳавошиносӣ бо такя ба бодҳои гулобӣ яъне суратӣ ва дигар меъёрҳо 5 нуқтаро дар шаҳри Душанбе ва 11 дидбонгоҳи дигарро дар шаҳру вилоят ташхис карданд, гуфт Баҳодур Шерализода. Назорати олудагии ҳавои атмосфера дар Тоҷикистон аз соли 1965 оғоз шуда то соли 1990 дар 7 шаҳри Тоҷикистон 21 дидбонгоҳ барои муайян кардани 21 модда аз ҷумла филизоти вазнине ки ҳаворо олуда мекунанд фаъолият доштанд. Дар ҳоли ҳозир 2 дидбонгоҳи мушоҳидаи олудагии ҳаво, яке дар муқаррари агентии обу ҳавошиносӣ дар Душанбе ва дигаре шаҳри Турсунзода фаъолият мекунанд ки ҳолоти олудашавии ҳавои атмосфераро шабонарӯзӣ назорат мекунанд. Дар гузашти Мирзо Бекматови 97 сола охирон кӯҳансарбоз аз Кӯлоб. ҷанозаи Мирзо Бекматов, раиси собиқадарони ҷангу меҳнати минтақаи Кӯлоб, соати 16 дар зодгоҳаш баргузор гардид. Мирзо Бекматови 97 сола охирон кӯҳансарбоз аз Кӯлоб даргузашт, хабар медиҳад вебгоҳи ҳукумати вилояти Хатлон. Санаи 2 феврал дар рӯзи 78-умин солгарди торумори фашистон дар муҳорибаи Сталинград, собиқадори ҷангу меҳнат, шахсияти барҷаста, ходими давлатӣ, раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати минтақаи Кӯлоб, охирин иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ аз шаҳри Кӯлоб, Мирзо Бекматов аз олам даргузашт, менависад манба. Фаъолияти бисёрсолаи бенуқсон хизматҳои Мирзо Бекматов дар назди ватан аз ҷониби давлат бо мукофотҳои давлатӣ ва сипосномаю ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардидааст. Марҳум 2 маротиба намояндаи мардумӣ дар Шӯрои олии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон, инчунин вакили Шӯрои олии СССР интихоб гардида, ордени Инқилоби Октябр ва даҳҳо медалу ифтихорномаҳо дорад. Соли 2001 шаҳрванди фахрии шаҳри Кӯлоб, соли 2002 соҳиби унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон гардид ва соли 2011 бо медали ҷашнии 20-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мукофотонида шудааст. Ному насаби Мирзо Бекматов ба китоби фахрии собиқадарони ҷанг дар осорхонаи Поклонная гора, Москав дохил карда шудааст. Мирзо Бекматов шаҳрванди фахрии Ҷумҳурии Беларус ва Ҷумҳурии Литва мебошад. Чанд сол қабл ба Мирзо Бекматов рутбаи ҳарбии полковники гвардия дода шуда буд. Соли 2010 ӯ Тоҷикистонро дар ҳайати вакилони собиқадори ҷанг аз Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар Франсия намояндагӣ кард. Бо даъвати ҷониби Франсия, Мирзо Бекматов ба Париж сафар карда дар чорабинҳои бахшида ба 65-умин солгарди хатми ҷанги дуюми ҷаҳон ширкат варзида буд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таҳниятиву хонаободиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр.